Ассалому алайкум, бародарои тоҷик, подписчикои канали Таҷикстрой. Бародаро, навори имрӯзаи мо плиткаи ваннау туалетай. И новостройкаи бародаро дар 16 этажаи ваннаи тоҷикияи заминакияи ба ҳамон хотир пешаки мо изолясияи бассейн полни деворҳоро задагим. Изолясияи бассейн кнауф лимчакиш 200 сомон я лимчашай. Ба хотире ки об нагзара мақсад затапид накини ҳамсоёрам мақсад бо деволои хонаи худам нагзара ба ҳамон хотир изолясияи бассейн обязательно задан дакурай. Ана кафел короче бародаро кафели Ташкентай 30 ба 20 даступни нархи ами ардонаш ами кафели ардон ами беҳтаринай. Баъд дизайни соз вибор кардем, дизайн аҷоибот омада ки иншоалло то охир тамошо кунем мебинем ки чӣ хешида мевана аҷоибот иншоалло. Ана бародаро подписаться кардана, лайк диқидана, поделиться кардана аётон набурорен, аз шумо миннатдор мешем. Иншоалло меҳрубон дар ҳақтон дуо мекунем. ам пешравии мо ба дастгирии шумо иншоалло. мнениётона дар комментария бинависед бародаро. боқӣ дар амони аллоҳ. аллоҳи меҳрубон нигаҳбонтон боша.